салом дӯстон, дар олами футбол атрофи Роналдо навигариҳо зиёд мешаванд. Бо як баромади онҳо сухан дар бораи баҳс миёни ду футболбози беҳтарини ҷаҳон Месси ва Роналдо аз нав зинда шуд. Мо комилан зидди чунин баҳсҳо ҳастем, чунки ҳардуи ин футболбоз нотакрор ҳастанд. Аммо дар бораи хабарҳои охире ки дар мавриди ин ду бозингар нашр мешавад, мо гап мезанем. Роналдо айни ҳол дар маркази таваҷҷӯҳ қарор дорад. Биёед дар бораи ҳамаи хабарҳо пурратар маълумот диҳем. имрӯз моро дар премер лигаи Англия бозии хеле ҷолиби интизор аст. Ньюкасл то ҳол дар майдон бозии худро мекобад. Соли гузашта шаркарта чемпиони Англия дар ҷадвали холҳо дар ҷои 12 қарор гирифт. Лидс Юнайтед бошад баъди баромаданаш ба премер лигаи Англия ҳамаро дар ҳайрат гузошта ҷои нуҳумро гирифт. Аммо айни ҳол ҳардуи дастҳо дар ҷадвали холҳо дар синоҳои охир қарор доранд. Ин маъноеро дорад ки барои ғалаба кардан ҳардуи даста ба пеш ҳаракат мекунанд то ягон хол ба даст оранд. Ман дар ин бозӣ дар он ставка монам ки ҳардуи дастҳо гол мезананд ва ҳамчунин аз 2.5 гол зиёд мешавад. Яъне оби забют ва тотал болша 2.5 бо кайфсинт 2,66. Барои бозам ҷолибтар гузаронидани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x кайфсинтҳои баланд пешниҳод мекунанд. Агар шумо аккаунт надошта бошед, то бахтатон баландӣ кард, зеро дар вақти регистратсия агар дар ҷои промокод MG0777 нависед, дар ҳисобатон ҳамчун бонус $100 мегузарад. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. собиқ бозингари мунтахаби Англия, ҷоизадори туби тиллоӣ, собиқ ҳамлагари моҳир Майкл Овен фикру андешаи худро дар бораи сегонаи хати ҳуҷуми ПСЖ иброз кард. Ӯ дар эфири шабакаи телевизионии BT Sport чунин ибрози андеша намуд: мо ба Пари Сен-Жермен назар андохта мехоҳем бозии мафтункунандаро тамошо кунем. Месси, Неймар ва Мбаппе дар авлоидагӣ футболбозони бомаҳорат мебошанд, аммо дар якҷоягӣ ба корҳои бузург қодир нестанд. Ман намефаҳмам барои чӣ онҳоро яке аз фаворитони асосӣ меноманд. Ба фикри ман аз ПСЖ дида дастҳои англисӣ як сару гардан беҳтар мебошанд. Инҷо як гап аст: ҳангоме ки чунин футболбозон дар як даста ҷамъ мешаванд, мухлисони футбол ба таври автоматӣ ин тимро ба қатори фаворитони асосӣ ворид мекунанд. баъд аз дидани ҳама ин футболбозон дар якҷоягӣ, шояд Овен ҳам нахуст ҳамин фикрро дошт. пас аз бозии бар муқобили Брюге ҳар мухлиси қатори ин гапҳоро гуфта метавонад. агар Роналдои бразилия ин суханонро мегуфт, ман ба ӯ бовар мекардам. ӯ пас аз гузариши Месси ба ПСЖ ишора карда буд ки будани футболбозони бузург дар як даста кафолати натиҷаҳои хуб нестанд. феномено галактикосро мисол овард ки бо доштани Роналдо, Луиш Фиго, Роберто Карлос, Давид Бекхем, Зидан, Раул ва дигарон натиҷаҳои бузургро нишон надод. ёдор бояд шуд ки ҳамагон тору мори Брюгеро аз ҷониби ПСЖ интизор буданд, чун аввалин бор сегонаи Месси, Неймар ва Мбаппе дар ҳайати асосӣ якҷоя ба майдон баромаданд. дар асл бозӣ бо натиҷаи 1-1 ба поён расид ва сегонаи ҳуҷуми ПСЖ ягон бозии фавқулода нишон надод. аммо аз як бозӣ хулоса баровардан оё дуруст аст? ҳатман фикрҳои худро дар ин бора дар комментария нависед. баргаштани Антуан Гризман таскини дили мухлисони Атлетико нашуд. баръакс, тарафдорони даста ҳар амали Антуан Гризманро бо ҳуштагҳои норозиёна вохӯрданд. баргаштанам ҳар хел мешавад. Роналдо бо сари баланд аз Манчестер Юнайтед рафт ва бо сари баланд баргашт. ҳама хурсанд. Антуан аз Атлетико гурехт ва боз ба дом афтод. баъд аз камбек Антуан Гризман аввалин маротиба дар Ванда Метрополитано ба майдон ворид шуд. ин бозии даври якуми гурӯҳии Лигаи Чемпионон бар зидди дастаи Порто буд. Гризман дар дақиқаи 56-уми рақобат ба майдон ворид шуд. тарафдорони Атлетико ки дар варзишгоҳ қарор доштанд, ба ду лагер тақсим шуданд. баъзеҳо барои бозингари фаронсавӣ каф мегуфтанд, қисми дигарашон норозигии худро рӯшод баён мекарданд. он қисмате ки норозӣ буданд, бо маротиб шумораашон бештар буд. ҳамлагари фаронсавӣ бояд корнома бузурге дар Ванда Метрополитано анҷом диҳад то боварии мухлисонро дигар бора баргардонад. норозигии онҳоро метавон дарк кард. Гризман бояд ин чизро интизор мешуд. аввалин мушкилиҳои Роналдо дар Манчестер рӯи об баромаданд. не, мо бо тактика ва ба ҷойгиршавии Роналдо дар майдон то ҳол наомадем. мо дар бораи умуман ба хати дифоъ барнагаштани Криштиано ҳам ҳеҷ чиз намегӯем. ин мавзӯи алоҳида аст. мушкилии Роналдо ҳатто дар одамон ҳам нест. проблемаи бузургро барои Криштиано гӯсфандон оварданд. ӯ барои овози галаи гӯсфандон шуда хонаашро иваз кард. хонае ки 6 миллион евро арзиш дорад. тасаввур кунед, хонаи 6 миллиона. Криштиано дар хоби роҳат қарор дорад ва суби барвақт овози гӯсфандон
гӯсфанду бароҳо ба гӯш меояд. Вой бар ҳоли мо ки аксариятамонро то ба донишгоҳ дохил шудам ва ё то ба Русия рафтанамон на танҳо овози гӯсфандон, балки овози бузу гови ҳамсояҳои саҳархез иҳота мекарданд, ё момаи гулчита вақте ки гулу кӯдакоша ҷангу сарзаниш мекард. Овози хурусро намегӯем ки соати 4 саҳар бедор мешуд. Ин Роналдои бечора дар Тоҷикистон мешуд чӣ кор мекард? Боро мо ин хандаовар менамояд, аммо агар аз ҷиҳати дигар андеша кунем, ин профессионализми ҳамлагари португалиро нишон медиҳад. ӯ хуб дарк мекунад ки дар синни 36 солагӣ барои футболбози ҳирфавӣ ҳамаи чиз муҳим аст. Дар майдони футбол барои ӯ бояд ҳеҷ чиз халал нарасонад. Майдони футбол ҳамеша дар майнаи сари Криштиану аст. Ба ҳар ҷое ки наравад, дар ҳар ҷое ки хоб накунад, бояд ҳеҷ чиз ба ҳадафу нақшаҳои ӯ монеа нашавад. Дақиқан овози гӯсфандон субҳи барвақт дар режиму нақшаҳои Роналдо нестанд. Футболбози португалӣ пас аз бозиҳо ба барқароршавии бадан диққати зиёд равон мекунад. Бо эҳтимоли зиёд овози гӯсфанду барраҳо ҳар субҳ Роналдоро дар вақте бедор мекард ки бо нақшаҳои ӯ мутобиқат намекард. Аз ҳамин лиҳоз Криштиану ба хулосае омад ки макони зистро иваз кунад. Хонаи нави Криштиану дар Чешир аст ки аз бассейн, зали тамошои кино ва гаражҳо барои 4 автомобил иборат мебошад. Криштиану пеш аз рафтанаш аз Манчестер Юнайтед дар ҳамин минтақа ҳаёт ба сар мебурд. Таъсири Криштиану на танҳо дар майдони футбол, балки берун аз онам хуб эҳсос мешавад. Бо як ишораи ангуш хонаи 6 миллионаи ӯро бо як хонаи дигари 6 миллиона иваз мекунанд. Дар хӯрокхӯриҳои дастави ҳамагон ба Роналдо пайравӣ мекунанд. Агар ӯ қурутоб хӯрад, ҳамаи футболбозони Манчестер ҳам қурутоб мегиранд. Баъд аз баргаштан ба МЮ, Роналдо аллакай 2 гол дар Премер-лигаи Англия ва 1 гол дар Лигаи Чемпионҳо ба номаш сабт кард. Дар бозии даври якуми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо байни дастаҳои МЮ ва Young Boys диққати ҳамагон ба ҳар амали Криштиану Роналдо равона шуда буд. Аз бозӣ ва натиҷаи он кам одамон мегӯянд. Зарбаи задаи Криштиану як хонуми оддиро ки коргари варзишгоҳ аст ба ситора мубаддал гардонд. Ҳарчанд ситораи ин стюардзан ба муддати дароз дурахшон наистад, дар чанд рӯз расонаҳои хабарӣ атрофи он менависанду сухан мекунанд. Гап сари он меравад ки дар тамринҳои пеш аз бозӣ Криштиану зарба зад ки ту баъд аз зарбаш ба сари ин зам бархӯрд. Аз зарбаи сахт сари коркуни варзишгоҳ давр зада ӯ ба замин афтод. Худи футболбози португалӣ ба назди ин зан омад то аз саломатиаш воқиф шавад. Стюард ин ҳолатро чунин шарҳ дод: ҳангоме ки ту ба сарам расид, эҳсос кардам ки зарба хеле бошаст буд. Ман аз зарби он ба замин афтодам. Чашмонамро кушодам ва Роналдоро дида гуфтам: худоё, ман магар вафот кардам? Аммо Роналдо гуфт ки не, шумо зиндаед. Бубахшед барои ин амалам. Ҳолатон хуб аст? Хеле дарднок буд. Сарам сахт дард мекард, аммо баъд аз дидани Роналдо то андозае ба худ омадам. Пас аз ин рақобат намлагари португалӣ ба назди хонуми Стюард омада бо нишонаи узр пироҳани худро ба ӯ туҳфа кард. Ба ҳамин тавон дӯстон, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.